то бисти апрел дар тоҷикистон аллакай беш аз сша азор нафар ваксинаи зидди коронавирус гирифтанд дар ин бора ба хабаргузории давлатии ховар наврӯз ҷаъфаров сардори раёсати амнияти санитариву бедоштии вазорати тандурустии тоҷикистон хабар додааст то имрӯз сааз а над нафар аз кормандони тиб кормандони бахшҳои тиббии вазорати корҳои дохила кумитаи давлатии амнияти милли фурудгоҳи душанбе ҳамчунин устодону донишҷӯён ваксина гирифтанд гуфтааст наврӯз ҷаъфаров ваксиназанӣ аз коронавирус дар тоҷикистон рӯзи бсе март оғоз ёфт дар умум тибқи нақша дар кишвар бояд ша мллн ҳафад чорда ҳазор нафар ваксинаи зидди коронавирус бигиранд аввалин бастаи ваксинаҳои ширкати астразенека иборат аз ксад навду ду азор доза дар чорчубаи барномаи созмони ҷаҳонии тандурустӣ бо номи ковакс ки таъмини одилонаи кишварҳо бо ваксинаи зидди коронавирусро ба ҳадаф дорад рӯзи ҳаштуи март бо як ҳавопаймои сомонер аз дейлии ҳиндустон ба душанбе оварда шуд тоҷикистон ахиран ҷиҳати ворид кардани яксад панҷоҳ ҳазор ваксинаи тамғаи коронавак бо хитои тавовуқ бастааст мақомоти тоҷикистон қаст доранд ваксинаҳои русии тамғаи спутник v низ ворид кунанд дар тоҷикистон бар асоси омори расмии вазорати тандурустӣ беш аз сез азор мавриди сироят ба коронавирус ва ҳамагӣ навд мавриди марги беморон аз ин вирус сабт шудааст аз аввали соли д0б ин вазорат тақрибан ягон мавриди нави гирифторӣ ба коронавирусро дар кишвар сабт накардааст аммо мунтақидон ба ин иддаои мақомот дар бораи пирӯзии комил бар коронавирус дар тоҷикистон бо назари шубҳа нигоҳ мекунанд